дар фарҳанги миллати тоҷик падару модар азизтарин шахс барои инсон ба шумор рафта на танҳо замони пирӣ ин дуро нигоҳубинӣ арзанда мекунанд балки дар ҳар як кору пайкор аз волидон ҳамчун шахсони рӯзгор дида маслиҳат мепурсанду бо онҳо машварат месозанд вале мутаассифона ҳастанд нафароне ки нисбат ба падару модари худ на танҳо беэҳтиромӣ зоҳир менамоянд балки аз нигоҳубини онҳо замони пирӣ даст кашида волидони худро ба хонаи пиронсолон бурда мепартоянд аскар мулоҷонов яке аз бошандагони хонаи пиронсони ноҳияи ёвон мебошад ки таи